Президенти Туркия Раджаб Таyyip Эрдог'он ҳамлаи лавзӣ болои Ҳолландро тақвият бахшида иброз дошт, ки ин кишвар масъули куштори дастаҷамъии мусулмонон дар Сребреница мебошад. Тобистони соли 1995 сербҳои Босния 8000 мусулмони босниро ба қатл расонда буданд. Рӯзи сешанбе дар арафаи интихоботи Ҳолланд Эрдог'он гуфт, ки барои ҳалли буҳрони дипломатии миёни ду кишвар танҳо маъзаратхоҳии Ҳолланд кофӣ нахоҳад буд. Bugün ırkçı ve faşist partilerin oyuncağı haline dönüşmüştür. баъзе кишварҳои аврупо гаравгони ҳизбҳои нажодпарасту фашистӣ шуданд. мо дар бораи таҳкими фашизм, нажодпарастӣ ва мардумтарсӣ дар аврупо ҳушдор дода ба ҳамсӯҳбатҳоямон ба ин нукта ишора кардаем. мо борҳо гуфтаем, ки муомилаи онҳо бо муҳоҷирон дар марз ба манфиати аврупо дар муддати миёна ва тӯлонӣ бузургтарин зиён хоҳад расонд. En büyük zararı yine Avrupa ülkelerine vereceğini defalarca söyledi. ҷанҷоли Туркия бо Ҳолланду Олмон баъд аз он авҷ гирифт, ки ин ду кишвари аврупоӣ вазирони туркро барои ширкат дар гирдиамоиҳои тарғиботии референдуми Туркия ба қаламравашон роҳ надоданд.